Салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушем ва инҷа мо бояд ки персонажмона интихоб кунем. Персонажмона ки интихоб кардем, инҷа ваш имя номона менависем ва инҷа страна нависаге кадом давлате ки дар ки зиндагӣ мекунем, ҳамун давлати дар коримона интихоб мекунем. Медуроем инҷада ва инҷа чанд намуди давлатҳо ҳастанд, яча интихоб мекунем, кадомеш ки мо дар кора ҳамун давлатда интихоб мекунем. Ва поёнаш даboша язик ҳаста, кадом забоне ки мо гап мезанем, кадом забони хати ки мо ҳамин барномаро мефаҳмем, забони дар коримона интихоб мекунем. Инҷа забони англисӣ ҳастай, испанӣ ҳастай, ҳиндӣ ҳастай, мандарин ҳастай, франсузский ҳастай, индонезский ҳастай, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ. Ва забони русиро интихоб мекунам ва некста интихоб мекунам. Далеро интихоб мекунем. Як бори дигар далеро интихоб мекунем. Завершита зер мекунем. Ва инҷа моро разрешит пурсидаста, ҳамин бозӣ разрешита зер мекунем. Тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунему пулкор кунем. Ва мегзарем ба таври пулкоркунӣ. Играта зер мекунем. Ва инҷа моро разрешит пурсидаста, разрешита зер мекунем. Настройкаи телефонда мо бояд ки инҷа бозиро разрешитша гирон кунем ва инҷа галочкаро гирон мекунем. Мебуроем инҷа мо дар реклама нишон додиста иҷдод мекунем ки таймераш буд шавад. Аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. Тамом бозии мо сар шидак, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Поён даboша уровни бозии моро нишон додиста. Ҳозир ман нав бозиро ки сар кардам, уровниш 0 ва бараш даboша дутаи дигар соатае. Соати якум мо дар нишон додиста ки чанд дақиқа ки чанд сония, чанд соат мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. Соати дуюм бошад, нишон додиста ки айрӯз корси чанд мо пул кор кардасем. Ва ина ман ҳеҷ кор накардастам. Ман инҷа телефон сиёмка дорум, запис кардастам. Боло дар баланси ман 2113 танга шида. Аз тарафи дасти рост угли боло иҷара маҳкам мекунем инҷара ва продолжита зер мекунем. Ман ина пул кор кардам 0.0037 сент кор кардам ва меоем меню бозида мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. Дар инҷа мо силкаро копироват мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. Барои силкаро копироват кардан копироват ёки поделитсаро зер мекунем. Силкаро копироват мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул зиёдтар кор мекунем. Ва значоки тарафи дасти рост бошад, дар инҷа мо нишон медиҳад ки кӣ ба силкаи мо регистратсия кардагӣ ва чанд кас ба силкаи мо регистратсия кардагӣ дар инҷа нишон медиҳад. Стрелкаи поёнгиро интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Ва болода нависаге ки подарка $25. Инҷа мехонем ки чӣ гуфтагӣ барои пулкор кардан дар инҷа. Приглашайте друзей из-за каждого из них получаете бесплатный вход в розыгрыш. Увеличивается свой заработок легко уже сегодня. Мекушем инҷара мебинем ки дар инҷа чӣ кор кардан дар кора. Присоединитесь к розыгрышу и зарабатывайте. Инҷа мехонем ки чӣ нависаге. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. Яъне ки мо ба ин силкаи мо роӣ мекунем, силкаро дӯстонмонро регистратсия кардан, мо дар ҳамин бозӣ участник мешавем ва агар бубурем то $25 пул кор мекунем. Поён даboша нишон додиста ки чанд соати дига мондагӣ то буд шидани ҳамин бозиро. Продолжита интихоб мекунем ва бозида участник мешавем ва метавонем пул кор кунем. Таблица лидера интихоб мекунем. Дар инҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон додагӣ ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагӣ. Ина якум, дуюм, сеюм. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. Вехара интихоб мекунем ва мебинем дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. Агар ба силкаи мо 5 кас регистратсия кард, мо 10 сент кор мекунем. Агар 10 кас регистратсия кард, 15 сент кор мекунем. Агар 20 кас регистратсия кард, 20 сент кор мекунем ва ҳамин хел зиёд шидан мегирад то 1000 реферала ҳастай. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. Создатели контента мекушоем ва мебинем ки дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. Создатель контента. Мы здесь, чтобы поддерживать наших коллег контент-создателей. Ва поёнда мехонем ки чӣ гуфтагӣ, чӣ кор кардан дар кора барои дар инҷа пул кор кардан. Упоминайте о нас в своем контенте, отправьте ссылку для обзора и посмотрите, как ваш заработок по реферале увеличивается на 50%.
дар ҷамо YouTube дошта бошем ё ки TikTok, Instagram дошта бошем, видео мекунем дар бораи ҳамин бозӣ. Вақте видео кардем, ҳамун ссилкаи видеомона ка пиравард мекунем дар ин ҷое ки отправить URL своим содержание нависаги, ҳамин ҷода ссилкамона мемонем. Ссилкамона ки мондем, рӯӣ кардем ва мо 20% не 50% пулкоркунии мо зиёд мешавад. Меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар ҷо бошад дар поён вивода зер мекунем. Дар боло баланси моро нишон додисай, поёнашда боша нишон додага ки 10,000 тангаш 0,001 USDT мешавад. Ва ҷа боша нишон додага ки ҳамин рӯз $110 гирифтанаем бозӣ. Дар ин ҷа боша аз тарафи дасти рост боша нишон додага ки ҳамагӣ чанд қадар пул аз ҳамин бозӣ пул гирифтагиам. Дар ҷа боша нишон додага ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.